моҳи январи соли равон аз ҷониби раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ду маротиба дар шаҳри Панҷакен ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ва вазифаҳои озод бо иштироки 13 ташкилоту муассиса ва 37 нафар корҷоён гузаронида шуд. ба иштирокчиёни ин иқдом 213 ҷойҳои кории холӣ пешниҳод гардида шуданд. дар натиҷа 10 нафар бо кор таъмин гардида 27 нафар ба курсҳои касбомӯзӣ номнавӣ шуда буданд. чанде пеш тибқи нақшачорабиниҳои вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен дар назди бозори марказӣ ва боғи тиллоӣ ярмаркаи соҳавии ҷойҳои кории холӣ ва вазифаҳои озод барпо гардид. сокинони шаҳру деҳоти Панҷакен дар ярмарка иштирок карда аз пешниҳоди 148 ҷойҳои кории холӣ огоҳ гардиданд. дар ярмарка беш аз 145 ҷойҳои кории холӣ пешниҳод гардид, аз ҷумла дар соҳаи саноат, тандурустӣ, маориф, кишоварзӣ ва дигар соҳаҳо. дар ярмарка беш аз 245 шаҳрвандони корҷой муроҷиат намуданд, ки дар натиҷа ба 25 нафар рохат ба ҷойи кор, 35 нафар ба курсҳои касбомӯзӣ номнавис карданд ва аз инҳо 8 нафарро ба корҳои ҷамъиятӣ рӯйхат гирифтем. яке аз самтҳои асосии кори раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ таҳлили бозори меҳнат ва муайян намудани ҷойҳои кории холӣ мебошад. аз дархости ташкилоту муассисаҳо маълум мегардад, ки айни замон 148 ҷойҳои кории холӣ мавҷуд буда, тақсимоти он аз рӯи соҳаҳо: саноат 20, тандурустӣ 25, маориф 36, хоҷагии манзилии коммуналӣ 4, дигар соҳаҳо 62 ҷойро ташкил медиҳанд. мавриди зикр аст, ки ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳое, ки аз паёми асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқи барномаи мусоидат ба шуғли аҳолии шаҳр, раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар Панҷакен барои бо кор таъмин намудани шаҳрвандон тадбирҳои гуногунро роҳандозӣ менамояд. моҳи январи соли равон 320 нафар шаҳрванд ба раёсат муроҷиат намуданд, ки 192 нафари онҳоро занҳо ташкил медиҳанд. аз шумораи муроҷиаткунандагон 101 нафар мақоми бекорӣ гирифтанд. шумораи бекороне, ки расман ба қайд гирифта шуданд, 923 нафарро ташкил медиҳад. бо мусоидати раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ 108 нафар бо кор таъмин гардиданд. ҳамзамон дар робита бо касбомӯзии аҳолии бекасб, бахусус бонувону ҷавонон, калонсолон, муҳоҷирони меҳнатӣ ба ватан баргашта ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, раёсат 35 нафар шаҳрвандони бекорро ба омӯзиши касбу ҳунарҳои гуногун ҷалб намуд. 35 нафар хаткунандагони курсҳои кӯтоҳмуддати ҳунаромӯзӣ бо кори домӣ таъмин гардиданд. дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мусоидат ба шуғли аҳолӣ ба 18 нафар кӯмакпулӣ барои бекорӣ таъин гардид.